имрӯзҳо сокинони маҳаллаи Чавлибоӣ, ноҳияи Сино ҷиҳати саҳмгузорӣ дар корҳои созандагӣ ва ободонӣ дар доираи ҳашари дастаҷамона ба кашониндани хатти оби нӯшокӣ машғул мебошанд. Тавре ки масъулин иттилоъ доданд, дар доираи муроҷиати сокинони маҳалла ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, як қисмати оби нӯшокӣ аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии обукорези Душанбе ва қисмати дигари он аз ҷониби сокинон ва шахсони саховатпешаи маҳалла рӯзҳои наздик интиқол хоҳад ёфт. Айни замон сокинон ба хотири гузарондани хатти оби нӯшокӣ корҳои лозимаро анҷом дода истоданд. оби нӯшокӣ дар масоҳати 1250 метри мураббаъ ба нуқтаи асосии обтаъминкунии маҳалла интиқол дода шуда, сипас тавассути қубурҳои гуногун қутр ба сокинони маҳалла интиқол дода мешавад. маҳаллаи Чавлибоӣ, ноҳияи Сино дорои 600 хоҷагӣ ва зиёда аз 7000 нафар аҳолӣ мебошад. вақте ки ворид ба шаҳри Душанбе шудем аз ноябр ки дар маҳаллаи мо роҳҳо муваффақ шуданд, яъне аз тарафи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе бо роҳбарии раиси маҳалла ва саҳмгузороне ҳастанд ки масалан дар ободии маҳал яъне ба кашондани об яъне шурӯъ карданд. падару модар хонандагое ки дар муассиса таҳсил мекунанд саҳмгузор ҳастанд, ҳамеша саҳмгузорӣ мекунанд дар кори ҷамъиятии муассиса. дар ҳудуди маҳалла як муассисаи таълимӣ фаъолият дошта, дар он масъулин ният доранд синфхонаҳои иловагиро барои хонандагон бунёд намоянд. ҳамзамон бо ин дар атрофи майдончаи варзишии маҳалла низ корҳои созандагии ободонӣ идома дошта, дар оянда майдони варзишгоҳ майсазор карда мешавад. роҳҳои дохили маҳалла низ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мунфарш карда шудааст. ёдовар мешавем ки соли қабл дар доираи корҳои созандагӣ аз ҷониби шахсони саховатпеша роҳи марказӣ ва дигар роҳҳои маҳалла мунфарш гардида буд. сокинон аз шароиту имконоте ки имрӯз доранд қаноатманд буда дар оянда кӯшиш доранд то бо саҳмгузорӣ дар тадбирҳои созанда маҳаллаи худро ба яке аз маҳаллаҳои зебо ва намунавии ноҳияи Сино табдил диҳанд.